дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе бо як шукӯҳу шаҳомати баланд маросими пешвозгирии варзишгарони тоҷик сурат гирифт. Варзишгарон аз тарафи кумитаҳои дахдоли соҳаи варзиш, дӯстон, хешутабор ва дӯстдорони варзиш самимона истиқбол гирифта шуданд. Варзишгарон ва сармураббиён ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ёрӣ ва дастгирӣ дар соҳаи варзиш ва тарафдории онҳое ки дар тайёр кардани тими мунтахаб барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо иштирок намуданд, изҳори миннатдорӣ баён намуданд. масъулин дар навбати худ варзишгаронро ба натиҷаҳои баланди варзишӣ табрик гуфта, таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирии варзишгарон нимо тамоми кӯшишро ба харҷ хоҳад дод, то варзишгарон минбаъд низ Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоянд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Тоҷикистонро 12 варзишгар намояндагӣ намуд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонist соҳиби 3 медал, 1 тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ гардад. Акмалиддин Каримов барандаи 4 медали нуқраи мусобиқоти ҷаҳонии самбо дар вазни то 58 килограмм пас аз 3 пирӯзӣ бар варзишгарони давлатҳои Тринидад Тобаго, Марокаш ва Қазоқистон ба даври ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон роҳ ёфт. Акмалиддин дар марҳилаи ниҳоӣ бар ҳарифи ашадии русаш Саян Хиртек пирӯз шуда, медали тиллоро ба гардан овехт. ҳамин тавр Акмалиддин Каримов орзуи 20-солаи варзиши худро ҷомаи амал пӯшонд. паҳлавони дигари тоҷик, собиқ қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо Хушқадам Хусравов дар вазни то 64 килограмм то ба марҳилаи ниҳоӣ баромадан бар рақибонаш аз Қирғизистон, Амрико, Италия ва Русия пирӯз шуд. дар вохӯрии ниҳоӣ аз рақиби қазоқаш Раҳат Ҷаниниет шикаст хӯрда барандаи медали нуқраи мусобиқа гардид. Табризшоҳ Парпишоев дар вазни то 79 килограмм аз намуди самбои муҳорибавӣ ду рақиби худро аз Марокаш ва Ӯзбекистон шикаст дода ба даври ниманиҳоӣ баромад. дар даври нимниҳоӣ Табризшоҳ аз Асланбек Кодзаев шикаст хӯрда барандаи медали биринҷӣ шуд. 12 сол ман дар чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардам. Ба ҳамагон маълум аст ки ман аввалин бор дар чемпионати ҷаҳон дар миёни наврасон ки соли 2008 гузашта буд дар ҷумҳурии Ӯзбекистон қаҳрамони ҷаҳон шудам ва ман маротибаи панҷум буд ки дар ин чемпионати ҷаҳон байни калонсолон ба вохӯрии финалӣ роҳ ёфтам ки дар ин чемпионати ҷаҳон беҳтарин варзишгарои дунё ҷамъ омада буданд ва хушбахтона 3 ғалаба ба даст овардам ва дар вохӯрии финалӣ бо паҳлавони қаҳрамони ҷаҳон, паҳлавони пурқуввати рус Саян Хиртек ховозмоӣ кардам ва хушбахтона дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори медали тилло гаштам ва парчами Тоҷикистони азизи худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштам. вақте ки ман вохӯрии ниманиҳоӣ ба варзишгари рус, яъне мизбони ҳамин намуд ки буд, ман ӯро бо тарафи 8-0 мағлуб намудам ва ба вохӯрии ниҳоӣ баромадам. ман аз худам яъне камтар боварӣ сахт доштам ки ман дуюмбора қаҳрамони ҷаҳон мешавам. яку ҳамин боварӣ ва ҳамин чи ман буд ки мара яъне настройкаи худамро карда натавонистаму ва дар охири ниҳоӣ бохтам. ин хатоиро ман кӯшиш мекунам ки дар мусобиқаҳои оянда ин хатоиро ислоҳ намоям. ин қаҳрамони ҷаҳон ҷои сеюмро ишғол намудем ва мехостем ки парчами Тоҷикистони азизамро баландро бардорем, вале мутаассифона ҷои сеюм гирифтем. соли оянда ҳаракат мекунем ба қуллаҳои баландтар расем. он ҷавонмардоне ки ҳисси баланди миллӣ доранд, ватанро дӯст медоранд, миллатро дӯст медоранд, ашки шодӣ рехта истодаанд ва ман ин ашки шодиро аз заҳматҳои шабонарӯзи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ки имрӯз тамоми шароитро баҳри он равона сохтааст ки мо варзишгарон аз инҳо истифода барем ва миллату давлати хешро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. вақте ки парчам дар зинаи аввал афрохта мешаваду мусиқаи суруди миллии мо танинандоз мешаваду овоз мебарад, тамоми мардуми ӯ толор чанд ҳазорон ба по мехизанд аз ҳурмати эҳтироми парчам ва суруди миллӣ. ба хотири чӣ? ба хотири ман ҳамин паҳлавонон. аз ин ифтихори баландтар мешавад. зинда бошад Тоҷикистон, варзишгарон ба пеш. ёдовар бояд шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар миёни 50 давлати иштирокчӣ аз ҳисоби дастави мақоми сеюмро ишғол кард. пас аз суҳбат бо намояндагони васоити ахбори ομма, варзишгарон дар як фазои иҳотанамудаи дӯстону наздикон роҳи хонаашон гардиданд. мо ҳам бо хурсандӣ аз ин дастовардҳои варзишгарон ва бо умедворӣ аз дастовардҳои навбанавашон дар рақобатҳои байналмилалӣ барору комёбӣ хоҳонем.